Салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадед ба канали Азам блог. Ба ман ҳастам бошумошун ҳар ҳафта Азам Тавоев. Видеои ки имрӯза дӯстон ба фикрим худтон уже угодат кардед ки дар кадом темай. Видеои ки имрӯза дӯстон дар бораи ҷиноай. Марҳамат дӯстон, касе ки аз ҳамин ролик бо мегӯм ки наметарсад, аз худаш бовари комил дорад, баъд тамошо кунад ва баъдан дар комментариям ягон гапи ҳақиқат нанависад. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, сар мекунем. Рафтем. чӣ хеле ки мо дида истодем дӯстон, дар ин камера зане ки дар як мактаб кор мекард, ба ӯ як ҷин ҳамла мекунад. чӣ хеле ки аз видео дида истодем дӯстон, ин зан кори худашро тамом мекунаду ва мехоҳад ки ба хонааш баргардад. Аммо дар вақте дастонашро шустан, бинед ки аз пушти ӯ як чизи сиёҳӣ ба мисли ҷин ҳамла мекунад. ин видео бошад дӯстон, хеле қадима ва тарснок мебошад. чӣ хеле ки дида истодем дӯстон, ин видеоро дар яке аз залҳои рақс ба навор гирифтанд. дар камера маълум аст ки як духтар дар назди як оина нишастааст ва отражени ӯ дар се оинаи калон маълум аст ва баъд аз чанде бинед ки дар яке аз оинаҳо отражени ҳамин духтар мехезаду сӯи ин духтар назар мекунад ва ин духтар хеле зиёд метарсад ва аз ин ҷо мегурезад. ин видеоро бошад дӯстон, як шахс дар шабе дар парк ба навор мегирад. ин шахс худаш мегӯяд ки ман дар парк кадом вақте ки барои тамошо меравам, камераи телефони худамро ҳатман гирён мемонам. ва дар ин вақт бинед дӯстон ки дар камераи телефони ӯ чӣ афтод. ин шахс худаш мегӯяд ки яке аз лухтакҳо меҷунбид ва ба сӯи ман назар мекард. дар бисёри ҳолатҳо дӯстон мо мебинем ки кӯдакҳо мехоҳанд бо рафиқони худашон бозӣ кунанд. агар рафиқони онҳо набошад, онҳо тасаввур мекунанд ки дар назди онҳо ҳастанд. биёед хубаш видеоро тамошо кунем. агар ман дар бораи ин видео тамоми маълумотҳоро ҷамъ намекардам, мегуфтам ки ин видео сохта аст. аммо дӯстон, ин видеоро ман то охираш тамошо кардам ва фаҳмидам ки дар даруни ин шахс чизе ҳаст. бо ҳамин видеоҳое ки имрӯза ба анҷом расид, боварӣ дорам ки видеоҳое ба шумо писанд омад. Баъдан ҳатман подписатсия карда зангбачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед дӯстон, чунки дар оянда шуморо видеои гаррени страшн интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.